7 феврали соли ҷорӣ Радиои Озодӣ хабар дод, ки Кумитаи кор бо занони ноҳияи Ҳисор рӯйхати занҳои фаъол ва занҳоеро, ки синнашон аз 60 боло аст, тартиб диҳад, то ки дар байни онҳо 200 метр матоъро аз рӯи адолат тақсим намояд. ин он матоест, ки ҳангоми Эмомалӣ Раҳмон ба ноҳияи Ҳисор омаданаш онро ҳамчун рамзи эҳтиром ба зери пояш устурда буданд. ӯ онҷо дар бунёди боғҳо иштирок карда буд. ҳамон вақт Эмомалӣ Раҳмон ба мансабдорон супориш дод, ки 200 метр матоъро дар байни занҳо тақсим намоянд. ёдовар мешавем, ки баъди пешвои миллат эълон шудани Эмомалӣ Раҳмон дар кишвар барои олӣ карда нишон додани шахсияти ӯ кампанияе кор оғоз кард. Инчунин дигар мансабдорон низ дар ин падида саҳми худро гузошта истодаанд. Масалан, яке аз коршиноси машҳури ҷумҳурӣ оиди масъалаи дин Абдулло Муҳаққиқ пешниҳод намуд, ки ҳамсари президент Азизамо пешвои занҳои муслимаи тоҷик эълон карда шавад. ӯ Азизаморо бо модари муъминон ҳазрати Оиша разияллоҳу анҳу нисбат дод. дар якчанд факултаҳои донишкадаҳои миллии Тоҷикистон курсҳои нави Эмомалӣ Раҳмон меъмори давлати нави тоҷикон дароварда шуд. аммо чигунагии корбарии Эмомалӣ Раҳмонро аз рӯи дастовардаҳояш мо бояд баҳо диҳем. имрӯз ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз давлатҳои қашшоқтарин дар Осиёи ғарбӣ ба шумор меравад. соли 2012 фонди Созмони Милали Муттаҳид шӯъбаи соҳаи шумораи аҳолӣ ҳисобот дода буд, ки аз нисф зиёди аҳолии Тоҷикистон дар зерхатти фақирӣ умр ба сар мебаранд. аз рӯи таҳлили фонди Карнеги қисми назарраси аҳолии ин кишвар дар муҳоҷирати меҳнатӣ қарор доранд. аз рӯи ҳисоботи Бонки Умумии Ҷаҳонӣ дар соли 2012 аз нисф зиёди маҷмӯи маҳсулоти дохилиро интиқоли маблағҳои аз хориҷа воридшуда таъмин намудааст. бинобар маълумоти Оҷонсии рушди байналмилалии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико 30% аҳолии кишвар дар ҳолати ниҳоят танги иқтисодӣ қарор доранд. алалхусус ин вазнинӣ ба сари ноболиғон фаромадааст. 12% то синни 5 сола дар ҳолати норасогии вазн, 26% кӯдакон аз сабаби норасогии ғизо дар ҳолати боздошти инкишофёбӣ ва баландшавии қаду қомат гирифторанд. сатҳи донишмандӣ дар рӯйхати Созмони Милалии Муттаҳид аз 88 то 91 ҷойро ишғол мекунад. аввал ин ки халқи тоҷик мусалмон мебошанд ва барои онҳо ҳокимро ба мақоми воло бардоштан амали қабеҳ ба ҳисоб меравад, чунки аз нуқтаи назари ислом ҳоким мисли дигар одамон яке аз фуқаро ва шаҳрванди кишвар мебошад. масалан, халифаи росткор Умар ибни Хаттоб бо вуҷуди дорои қудрати бузург доштанашон ба дараҷаи тарзи зиндагии хоксорона мебурданд, ки вақте сафири империяи Рум ба Мадина омад, дархост намуд, ки ӯро ба қасри Амирулмуъминин баранд. мусалмонон ба ӯ ҷавоб доданд, ки Амирулмуъминин на қасре дораду на ягон хонаи боҳашамат ва алон дар масҷид истироҳат дорад. сафири Рум аз он ки номи шахси пойҳои императорони бузургро ларзонанда ин тавр зиндагии хоксорона мебарад, сахт дар ҳайрат омад. вақте ки ба масҷид омад, дар ҳақиқат Умарро дар ҳолати дар болои хок хобида дарёб намуд ва аз ин тамоман лол гашт. ҳоло ки тоғут Эмомалӣ Раҳмон бо қонуне ки аз фикри инсони оҷиз баромадааст ҳукмронӣ дорад. заминҳои Тоҷикистонро ба қиматҳои ноарзанда фурӯхта худ дар назди кишварҳои куфр чоплусӣ менамояд. ошкоро зидди рамзҳои мусалмонӣ мубориза бурда, муъминони ҳақиқиро барои қонунҳои Аллоҳро аз қонунҳои ӯ воло доштанашон дар зиндонҳо маҳкам мекунад. бинобар ин ҷои Эмомалӣ Раҳмон дар юндии таърих ва муҳлати тӯлонии ҳукмрониаш яке аз сиёҳтарин ва шармандатарин саҳифа дар таърихи ин минтақа воқеъ мемонад.